салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодааст. Бародаро, мо имрӯз гап мезанем дар бораи ки бисёриҳо чӣ хел хостанд ки яъне дар телеграм чӣ хел канал собственӣ канал мекунем. Яъне ба мо хотир мо имрӯз видеои имрӯзаи мо дар бораи мешавад ки шумо чӣ хел метавонед ки дар телеграмтон канал мекунем. Бародаро, ва ҳозир ман подробно мефаҳмонам ба сабти экран. хоҳиш мекунам бародаро, чӣ хеле ки ман гуфтам ай сипас ҳар як видеои мо камтар дарозтар мешавад, барои ки вақте ки кӯтоҳ мекунӣ уже боз ҳам савол метаҳанд ки барои чӣ яка мо инҷаша нафаҳмидем ва хел накардем. Ба ҳамин хотир мо видеоҳомо камтар дарозтар шид ва хоҳиш мекунем пурра нагузаронда тамошо кунем, барои ки ҳар як секунде ки шумо мегзаронед дар видео ҳамунҷа мешавад ки ягон ҷое ки ман масалан нишон метавам ва ҳамунҷаро шумо интихоб намекунем, ҳамин сабаб ягон камбудӣ мешавад дар каналотон. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем пурра видеоро тамошо кунем ва ҳатман фикри ақидаро дар комментария менависем. рафтем. ҳангоме ки шумо скачат карден яъне телеграм канала, баъдан ворид мешавед дар телеграм канал, яъне ки телеграми шумо аллакай тайёра ва ворид мешавед ба телеграмтон. баъдан дар се стрелкаи дидесин се хатак дар ҳамунҷа зер мекунед. зер мекунед дар се хатак. баъдан иҷа якум дора создад группа, иҷа фақат группа шумо создад мекунед ки гап занем ба ягон дӯстотон. дуюм создад секретный чат. ин секретный чат ҳамин хеле ки ягон дӯстон қатӣ суҳбат мекунед. ва создад канал, яъне ки дар инҷа меҷиқен барои создад канал менависен номи каналтона. масалан фарқ надорад, вақте ки шумо канала мекушоед фикр кунед ки барои чӣ мешавад. пример навози ман призрак менависам, яъне ки видеои страшни масалан мехоҳам ки канал дар бораи мекунам ва описание каналда шумо метавонед строгиятон намонед ё ин ки дар бораи каналтон маълумот битен. ман ҳозир просто так як чанд слова менависам, яъне ки дар канали мо метавонед ки ворид шед ва ҳамин чизое ки ҳаст дар канал масалан дар бораи маълумот метавонед кӯтоҳак ва ҳамон хел дар описияатон менависед ва метавонед шумо ки ягон чизи дига бинависед. иш айхтон вобастагӣ мекунад, ягон камбудӣ надорад. мо менависем ки касе ба видеоҳои страшни завқ дорад, ин канал барои шумо. ва инами қадар мо коротки навистем, яъне ки инами қадар. баъдан барои сурат мондани группамо каналтон зер мекунем болои суратакда ва интихоб мекунем. инҷа метавонед ки шумо сурат бигирем прямо ада загрузка метавонед ки ай галереятон бимонед ва иҷа поиск интернет метавонед интернет скачат кунед ва мо ай галерея мегирем. бахшиш зиёд ман сабабе ки суратҳои лични дорам маҳкам кам мекунам. иҷа шумо вақте ки дурмадед корчи суратҳое ки хитон дар коре ҳамон суратона ягонташа интихоб мекунед шумо. вақте ки интихоб кардем болои ҳамон сурати лозимада як бор зер мекунед мишкара ва ман гирифтам просто барои канали ман страшне инами хел кардам ва ҷобаҷош мекунед. дар иҷа чизо дорам тобуш метавонед любой намуд суратона ва дар иҷа бо дора ки масалан сурату агар хира боша рӯшанш мекунед, рӯшан боша хираш мекунед, чорни бели боша масалан дига свеч метӣ. умуман фарқ надорад чӣ хеле ки хитонда яъне ки фаҳмоай ва чӣ хеле хитонда маъқулай. чӣ хеле ки дидесен мо рӯшанш кесем ва бо метавонем ки торик кунем суратмона. баъдан вақте ки ҳама видеоро тайёр кардем меҷиқи готова, яъне ки уже тайёр шид, меҷиқем галочка, уже аллакай канали мо тайёр шид ва бо меҷиқем яъне ки значока. баъдан дар иҷа дора публичный канал, яъне ки канали шумо вақте публичный бошад дар поиск метавонанд ки бизананд номи каналтона бибуред. ва частный канал, яъне ки частный каналш мекунед ки ида инстаграм худаш автоматически яъне силка тайёр мекунад. ҳозир нишонтон метавам ки чӣ хел. масалан интихоб мекунед публичный канал, иҷа шумо метавонед ки номи силкатона нависед. а вақте ки частный канал интихоб мекунед уже нигоҳ кунед, яъне ки телеграм худаш автоматически силка мемонад ва мода дар кори публичный канал. барои ҳамин масалан хеле шумо дар фарқ надорад чӣ хелеш ки интихоб кунед. мо меҷиқем ҳозир публичный канала. вақте ки ҷиқидем масалан номи силкаи каналмона хидмон мемонем ба чизе ки боша. дар ҳамин ҳолат бисёри вақт англисӣ интихоб мекунем ба хотире ки тез меовашта. урусӣ камтар мушкиле ва ҳолатҳое ҳаст ки намебурад ва менависем, яъне ки госбастер менависем. охотник за привиденияни
уже вақте ки мезаният гуфт уже ягон чи мундан дар кор ва мебинем гозбастер яъне ки нум заните ва дар инҷа зер мекунем просто дра уже чи хеле ки дидем даступ нашид яъне ки хел нестай дар телеграм вақте ки даступ нашид уже аллакай силкатона мондем ба ҳамин ном баъд мечихен галочкара баъди галочкар зер карда инҷа контактотона интихоб мекунем масалан шумо метавонед ки ягон одам добавид кунед яъне ки администратор кор кардан бигирад дар ҳолати набудани шумо вақте ки хелес мечихен стрелкаи поёна круглера ва просто так хтон главни мешен ва дигаро ҳама какта участник уже канали шумо тайёр шид яъне ки каналтон уже барои кор фаъолият дорад ва дар инҷа зер мекунем болои призрак яъне номи каналтонда инҷа участникҳо ва администратор барои администратор интихоб кардан прямо вақте администратор меҷиқен контактотон намебурад ва барои копировать кардан меҷиқен номи силкатона метавонед телеграм ё копировать ё ватсап фарқ надорад чи социални сете ки доред амунҷа интихоб мекунем ва мекунем мо интихоб мекунем телеграма масалан ёди як группада просто чиш мекунем ки чӣ хел мерава ва мебинед шумо масалан группаи блогерода интихоб мекунем ва меҷиқем отправить ва чӣ хеле ки диден уже аллакай канали мо тайёр шуд ва омад барои группа одамое ки мехоҳанд ки ҳамин каналда масалан интереси доранд завқ доранд ҳамин чизора меҷиқанд да перейти в канал баъдан вақте перейти кард уже автоматически рост меёра ба канали шумора яъне ҳам канале ки шумо созад кардагӣ медорем просто во наметавонанд нависта ва чизои шуморо тамошо мекунанд ва дар инҷа шумо интихоб мекунед масалан чӣ хел видео мепартоед меҷиқен як видеотона интихоб мекунед номи видеоро менависед чизе ки дар кора коручи ва вақте ки номи видеоро просто навистед шумо баъд метавонед ки добавид кунед дар каналтон ва дигаро просто так медороянд тамошо мекунанд и все на нависта метавонанд на ҳеҷ яъне ки канале аст инҷа ки фақат шумо интихоб карда метавонед вақте ки загрузка кардем видеотона нама просто навистам ята ва ворид кардам дар канал чӣ хеле ки дидед уже загрузка рафтеста вақте загрузка рафт тайёр шуд уже автоматически метавонад ки нишон буда бародаро ва шумо бо ита метавонед ки хел вақт мемонеш просто автовыпуск намекунад хай ушам бо мефаҳмонем баъд зер мекунем болои каналда яъне ки чӣ хеле ки ма гуфтам уже михел бо медорем ва дар дигар группҳо бо масалан добавиш мекунем уже баъд ай видеото парфтан чӣ хеле ки диден уже дигим бора парфтесем дар канал ва бояд борга перейти мекунем вақте перейти мекунам подписчик уже меброяд дар анам хел видеои шуморо медороянд тамошо мекунанд яъне ки видеои шумо чанд қай бошад тамошо мекунанд ва просмотри шумо бисёр шидан мегирад бародаро ва бо баъда инҷа чӣ кор мекунем масалан зер мекунем номи каналда барои интихоб кардани администратор вақте администратора холӣ мешиқен нигоҳ кунед ки нестай добавид администратор мешиқен ки результат нет яъне ки пустоя барои ин шумо чӣ кор кунед бояд назад мекунед бояд яга назад мекунед масалан ва добавид мекунед аввал подписчик вақте ки шумо подписчика добавид карден ай контактотон масалан кадомеро ки мехоҳед администратор монед ё ки участник монед дар ҳамун каналтон собственӣ ва интихоб мекунед любой бигем шахсията потом зер мекунед болои ҳамун одамда ва вақте ки шумо зер кардем мебуред инҷа интихоб мекунед администратор уже добавид администратор ки кардем ҳамун одаме ки бигем шумо участник интихоб шукед шумо метавонед ки яъне ки воридиш кунед дар инҷа чӣ кор кардан метавонад одаме ки шумо добавид кардед метавонад ки каналтона изменит кунад фон дигар чизоша ба ҳамин хотир ира ҳамеша хомӯш кунед агар нахоҳед ки изменит кунад ва публиковать сообщение ки сообщение шуморо публиковать мекунад им редактировать чужие сообщения чорум короче бигем удалид мекунад сообщение бегунаро агар хоҳед ки удалид накунад просто отключить мекунед наметавонад беиҷозати шумо удалид кунад аяму каналтон бигем ва дар инҷа пригласить ссилка яъне ки пригласить мекунад ба ссилка ва баъдан инҷа вибор администраториро ҳамеша хомӯш кунед ки беиҷозати шумо вай намонад администратор дар канал ва намедитае ки нишон додам важниянд ва мегардем ба қафо ва чӣ хеле ки диден уже канали шумо тайёр шуд шумо метавонед ки подписчик добавид кунед ва каналтонро пеш бурдан бигирем бародаро ягонеша нафаҳмиден ҳатман менависем дар комментария ва мо боз нишон медиҳем
و بارداره چخاله که شما دیدین یعنی که نمی چیکارایی که ما کردم در تلگرام و شما هم ابیزاتل همین کارو را نو یگون نقطه نپارتفته همش اجرا کنین و شما حتما یعنی که کانال میکشین در تلگرامی ختم بارداره و در اونجا ما انتخاب کردم یعنی ادمنستراتور و подписчик ابیزاتل را فراموش نکنین پیش انتخاب کردن ادمنستراتور کانالتون اول همچون участник هم آدمی که شما ادمنستراتور میمونه همچون участник دبابید میکنین بعدا میدونین ادمنستراتور و ادمینی کانالتون میمونین یعنی که این ادمین واژنی فوراتون میمونه نه فوراتون نمیمونه یعنی که در کانالتون اگر در حالت که شما نباشین برای انتخاب کردن ادمنستراتور این зависит از شما میکنه و اگر که نخواهین ادمنستراتور نمیمونه یعنی که چیزی که خودتون میخواین پیشنهاد میکنین با تماشابینون همون چیزا خودتون بوریم میدونین و پیشنهاد میکنین در کانالتون برادر به همین خاطر ما حالی پاکا تلگرام سوم نمیته یعنی که تلگرام سوم نمیته و обязательно ایرا شما استفاده برین برای بعضی حالت های بشه که شما مکادرو یگون چیزی سیو کم میکنین یگون حالت هایی که در یوتیوب اجازه نیست برای پارتوفتنش و در تلگرام تا شما میتونید که پارتین واسه تلگرام میگیرین در اپیسنی کانال یوتیوب تون میمونه و حتما میدونن آدمایی که در اونجا تماشا کردن نمیتونن در اینجا حتما تماشا میکنن و شما میتونین با تلگرام یگون نوروی که میخواین یگون کس مونتاژ کنه که تک دال یگون چه حتما ابیزات نوا تلگرام روی کنه خوب داره چه وای ایمو و دیگر بای کاتس داشت نمی پارا برادر و اگر که با یگون نشانه فهمیدین حتما مینویسین در комментария ё ин ки дар инстаграм ба ёки телеграм мо ссилка инстаграм мо обязательно ки дар комментария закрепит мекунем ва группаи яъне блогер чат ки медонед шумо унҷа просмотр зиёд мекунем ва подписчик ҷамъ мекунем бародар урам обязательно ссилкаша ма дар описание мемонад ва медонед прямо дар ссилка мечиқан агар телеграм дошта бошен автоматик мебара рост ба группаи мо ва шумо дар унҷа метавонед ки ҳам подписчик ва ҳам инстаграмтона зиёд кунед яъне подписчикошон و روزهای نزدیک باز هم ویدیو به نهایت خوب میشه بردارم به همین خاطر خواهش میکنم اگر ویدیو با شما معقول شده باشه لایک میمونه پدلیت سکنید و فکر عقیده را کامنتاری نویسید انتظار چنین ویدیو آینده را و چقدر که ما بیشتر کردم همه ویدیوهای توپ یعنی ویدیویی که ترند میشه و уже обязательно بعد این ویدیو ان شاء الله که ما سر دادن میگیریم так что فراموش نمیکنیم دستگیری را удачи всем